Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ман ҳамчун ҳуқуқшиноси шӯрои ҷамъиятии назди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон мебинам як рӯз ҳиндустониҳо, як рӯз афғонҳоро дидам, ки кӯмак карда истодед ва бештар мардуми қирғизро мебинам. баъди мардум мо фикр мекунад ин тоҷик намедонад, без як уруса пурсам, вай русое ки адвокатои русое ки ҳастанд унода фарқ надорад. Лекин верховни суд гирифт бекор кард, барои ки ҳамин бародар пули патент супурдагӣ аст. 10 рӯз дер кардагӣ буда. Сахрва ин хадамоти муҳоҷират нест. Ин сахрва бале сахрва ин посредник байни хадамоту муҳоҷират ва шаҳрвандо ай. Кӯдака гирифтагӣ ҳастанд, ба як Иван ё ки Михаил додагӣ ҳастанд. Падару модари ҳамин кӯдак ҳамн Иванда ҳар моҳ пули алимин месупурад. Мегуфтем ки ҳамин кадом намуди ҷаримаҳо аст, кадом намуди қонунвайронкунӣ аст, ки ҳаминашро ҷарима мекунанд ва инашро депорт мекунанд. Бисёр занг мезананд, ака амисияши тамом видварини аз байн рафт. Ин гапҳо ҳамаш як гапи пучи бекора аст. Сабилоҷон, муҳоҷирот депорт мекунанд, яъне ба час 3.1 ва 17.8 уклонение от въезда, ҳамонҷо нависондагӣ 5 штраф с административни видварени. Дар Россия 14 структура запрет мемонад муҳоҷиротро. 14 структура. ФСБ, МВД, бисёртар МВД бисёртар мемонад. Роспотребнадзор, Минюс ҳамаи ҳаминҳоро мегӯянд ки тамом запрет ай байн рафт, 40,000 ҷарима мекунанд, мегардам. Ин хеле гап нест. Фирифтаи ин гапи ин коро нашин ки падари ман шаҳрванди Россия аст, ё ин ки модарам шаҳрванди Россия аст, ё ин ки ҳамсарам шаҳрванди Россия аст, ба ман зиллиони светофор аст. Адвокат дар пеши қонун ҳеҷ ки яхичам. Қонун ай. Садқша бидаронам, агар судя кори худша мекунад. Аз куҷо хабар мешавад ки ҳамин шаҳрванд ҳамин гуна бемориҳоро дораду ва ора бесрочни, яъне ки умрбод запрет мемонанд. Мисол бигем 80-90% касали туберкулоз мебароранд. Кашмокашиҳое мекунанд дар даруни метроҳо, ё ин ки мусиқии тоҷикиро баланд мемонанд, ё ки дар даруни автобусҳо дар даруни автобусҳо прямои эфирда мешинанд, бо забони тоҷикӣ додувой мекунанд. Обращение кардисанд ба ҳамон президенти худашон ки бале. Баъд шаҳрвандои мо мегӯянд ки мо набошем ё чӣ кор мекунанд, мо набошем ё чӣ кор мекунанд. То мо то дар расонаҳо мебинем аз Африко зиёда аз 200,000 нафар шаҳрванд овардаги ҳастанд. Ба моно 30,000 мегиранд. Ҳабилоҷон 30,000 мегиранд. рӯз тоб бегара либос медӯзанд. Ки ҳамин 30,000 барои шумо мерасад? Мегӯяд ки маоши баланд аст. 30,000 мегирем, ҷои хобамон ҳаст. Сехи дига бурданд 400 нафар духтарҳои шаҳрвандои Шри-Ланка кор мекарданд. 400 нафар бо ҳамун 30-35,000 ки ҳоло бачаҳои мо як рӯзаш 3,000 рубле набошад, кор намекунанд. 90,000-100,000 маош қайд кор мекунанд. Хай ҳастан баъзи бачаҳо медонам 60-70,000 мегиранд. вале шумо як бор тасаввур кунед ки дар ҷои як шумо 2-3 кас кор карда метавонад. Видео мекунанд, баъд мегӯянд ки ҳамин шумо ки ҳамин гапҳоро гап мезанед, мегиранд увора ҳамин қонунро бировардан мегиранд. Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳама каса хуб ҳастен умедворам. Чӣ хеле ки ваъда кардаги будам рӯзҳои наздик шуморо бо як навори хеле хуб дар масъалаи уведомление, дар масъалаи запрет, умуман саволҳои бешуморе ки шумо дар ин мавзӯъ пешниҳод мекунед дар масъалаи муҳоҷират бо якон ҳуқуқшинос якҷо нишаста ҳамин хеле як масъалаҳоро мебардорем. Имрӯз бародарамон яке аз ҳуқуқшиносҳои шинохтаи тоҷик, шахсиятҳое ки ҳамавақт дар бари муҳоҷирон аст, ҳамеша бо муҳоҷирон сару кор мекунад, ҳар рӯз дар идораҳои суд аст, хулоса дар даводаи муҳоҷирон аст, дар рӯпаи экрани шумо нишастагӣ аст ва дар бари ӯ Муҳаммад Собиров. шӯхӣ кардам. Ин ҳама гапҳои беҳтарин ба бародар тааллуқ доштанд. Яъне ки Муҳаммадҷон, ман ватсапи шуморо нигоҳ мекунам, ҳамеша дар статуси ватсаптон ҳамон записи соатҳои идораи суд асту як касро кушодем запреташу ҳамин чизо. Аз ҳамин хотир ман хулоса кардам ки бо шумо ҳамин як навор кунем. Шумо ҳамеша ки дар този ҳамин масъала ҳастед, маълумоти охирин, яъне ки свежи информатсия мегӯям ки ҳамин чиз дар сари шумо бештар аст. Хостам ки як суҳбати озод доштагӣ бошем. Чӣ мегӯянд, саросема нашуда ба ҳазур ба мардум фаҳму оддӣ карда баъзи саволҳое ки мардум гузоштагӣ буданд, яъне ки дар YouTube расми шуморо гузоштам ва навистам ки ба наздикӣ бо бародар Муҳаммад Собиров мо интервю дорем, саволҳои худро нависта кунед. Саволҳо қариб 90% як хел аст. Биёед бо иҷозаи шумо сар мекунем саволҳоро. Аввалан як бо мардум як суҳбат мекардед.
салому алейкум ҳабибулло бародар, салому алейкум подписчикои ҳабибулло, подписчикои голос мигрант, ҳамватанҳо, бародароне ки дар шаҳрҳои Русия ва қарор доранд ва ғайра Русия, ҳамаи шуморо салом мегӯем. Ман ҳамчун ҳуқуқшиноси шӯрои ҷамъиятӣ назди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон ба суолҳои шумо ҷавоб мегардем. Чӣ хеле ки шумо дар комментариҳо навистен ва барои мо ҳам ҳар рӯз занг мезананд. Ман аслан корам ба корҳои судӣ аст. Барои мо ҳам аслан ҳар рӯз занг мезананд ва суолҳоро мепурсанд ва ҳабибулло бародармон ҳамин суолҳоро тайёр карда омаданд. Бале, биёед пеш аз сар кардани саволҳо якамтар дар бораи фаъолияти шумо суҳбат мекунем. Аслан бо кадом масъалаҳо бештар муҳоҷирон ба шумо муроҷиат мекунанд? Ман намедонам шумо барои чӣ ягон инстаграми худро надоред, яъне ки продвигат намекунед, барои чӣ дар ютуб шабакаи худро продвигат намекунед? Фақат дар ҳамин ватсап ҳар касе ки рақамҳои телефони шумо сахранӣ кардагӣ аст, фақат ҳамон кас мебинам. Як рӯз ҳиндустониҳо, як рӯз афғонҳоро дидам ки кӯмак карда истодед ва бештар мардуми қирғизро мебинам ва тоҷикони худамонро. Бештар аз кадом паҳлӯҳо шумо ҳимоя мекунед ҳуқуқҳои онҳоро дар ҳамин идораҳои судӣ? Рости ҳабибуллоҷон, мо дар сайтҳои иҷтимоӣ ҳам ҳастем, дар ютуб ҳам ҳастем, дар инстаграм ҳам ҳастем, дар фейсбук ҳам ҳастем, аммо азбаски кор бисёри бад аст. Бале, азбаски кор бисёр аст, пеш намебарем. Баъд рости аслан кори мо корҳои судӣ аст, запрет выдворени. Баъд боз инҷа аз боздоштгоҳи муваққатии тамоми Русия куҷое ки набошад, мо ба Самара рафтем, ба спецприёмникҳо ба Самара ва ба дигар ҷоҳо мерем, муҳоҷирона аз унҷо мебарем. Шумо оиди шаҳрвандои Қирғизистон гуфтен, аслан бисёртар ба ман аз сафорати Қирғизистон муроҷиат мекунанд. Аз сафорати Қирғизистон бисёртар муроҷиат мекунанд ки шаҳрвандои мисол бисёртар мешавад. ҳоло баъзе тоҷикои мо ҳастанд дӯстдори таможни союз мегӯянд. Ана ҳамун шаҳрвандои Қирғизистон трудовой договор доранд, официални кор мекунанд, ҳамвора патент надори гуфта бурда депорт мекунанд. То ҳамин дараҷа? Бале, ҳам хеле бисёр аст. Солнцевский райони суд 7 нафар шаҳрвандои Қирғизистонро депорт кардагӣ буданд. Боз оли ҷад навора дар ҳамон суд аст, намефаҳмад ки ва ё патент намекунад. Оз ман мефаҳмам ҳабибуллоҷон. Баъд як бор буд ҳам хеле ҳолатое ки як аз сафорати Қирғизистон моро як занг задан, гуфтанд ки як шаҳрванди моро дар шаҳри дар Саратовский област қапида воридулмамнӯъ, яъне депорт кардагиам, бо ба боздоштгоҳи муваққатӣ, яъне дар спецприёмник шиномдагӣ аст. Рафтем дар ҳамун худи коғази суд нависондагӣ аст, дар постановление нависондагӣ аст ки ҳамин одам бе патент кор мекард, депорт кардагиам. Агар не шаҳрвандои Қирғизистон патент надоранд, мувофиқи пункти 5 номери 93 қонун мумкин нест ва ёро патент ва ё бо трудовой договор кор мекунанд, яъне 13% налог меспоранд. Боз баъзе муҳоҷирони мо мегӯянд ки ва ё налог намеспоранд. Не ҳабибуллоҷон, ва ё налог меспоранд. Ман худам як наздики хати суд доштем бо як шаҳрванди Қирғизистон, 80 000 маош мегирифт, аз 80 000 13% налог меспоранд. Ина худатон ҳисоб кунед чӣ қадар мешавад? 10400 налог меспоред. Патенти мо 7500 аст. Ана баъд бале 7500 аст. оли сари ин мавзӯъ бармегардем. Бачаҳои мо ҳам аз маошшон 13% меспоранд. Бале. Як партияи телефонҳои XR дар корпуси 15 Pro овардем ва нархашро арзон, яъне 23900 рубл кардем. Пештар ин 25900 буд. дохили телефон iPhone XR оригинал аст. ҳатто метавонед ки бо имейл дар сайти iPhone тафтиш кунед. Фақат корпусаш 15 Pro. Телефон хеле зебо, дар даст удобна мешинад. баъзео iPhone 15 Pro-ро корпусашро титан гуфта қариб аз туш мераванд. лекин ин ҳам корпусаш монанди титан, қариб ки ягон фарқ намекунед. Face ID ва фонарикаш ҳам кор мекунад. касоне ки ин телефонро хариданянд, метавонед ки ба ин рақамҳо занг занед. Доставка ба тамоми территорияи Россия ҳаст. бепул, инчунин дар метро бошад, курьерҳо мебаранд. Марҳамат, муроҷиат кунед. ана ҳамин шаҳрвандони Қирғизистон бисёртар барои ҳамин муроҷиат мекунанд. як рӯз хеле ки шумо гуфтем ки судиё огоҳ нестанд, як рӯз ҳамин хеле ҳолато шуд. як аз сафорати Ӯзбекистон муроҷиат кардагӣ буданд, як бародармон Машрабҷон. мо рафтем суди Перовский райони суд. рафтем онҷа соати 11:20 мо яъне суд доштем, заседание доштем. мебинам судя дар ҳамун дарун шиштагӣ аст, берунда мардум ҳама қатор шаҳрвандои Русия ва тоҷикон буданд.
بعد پیش از من یک قرغیز باید می‌دار آوردن شهروند قرغیزستان. بعد اومدم سودیا گفتم که من ساعت 1 باز در مسکو سود، یعنی این بالایی من زسیدنی دارم، شما با فرچه شتگی هستین، من دیر میشدم. وقتی که نام مسکو سودش شنید درو فکی دروید گفت پیش از من باز یک شهروند قرغیزستان در آوردن کارمند پلیس، همون سودیا کماروف. شهروند قرغیزستان میپرسد у вас есть патент؟ وای میگه که нет у меня патент. Все, тогда домой улетишь. Я говорю, вы сейчас серьезно? Говорю, да. У него патента нету, я его выдворяю. А вы что, не в курсе, что с 2014 года у них нет патента? Они не обязаны. Да, они не обязаны патенты. По пункту 5, статья 93, им нельзя патент сделать. А что у них есть? У них есть трудовой договор. Потом судья просит, у вас есть трудовой договор? Вы мне говорите, да, есть у меня. Ну все тогда, сейчас дело прекращаем. Амхи холато бисёр мешад, шаҳрвандои мо бисёр аст. Абдуллоҷон, вақте ки мисол ман хидма суд файруд мекунам, ман хидам вақте мерам иштирок мекунам, дар 99% ҳолато ҳам шаҳрванд аз амон суд мебарорам. Лекин вақте ки ба аксариятшон документ доранд, ҳамаро доранд, баъзе судяҳо аҳамият наметиҳанд ба ҳамин корро. بعد ما سودی بالایی در جلب میکنیم مسکو سود و بعد فتروی کاساسیونی سود و ورخوانی سود بعد بکار میکنیم. این که خیلی وقت میگیرد، 1 سال 2 سال حالتای میشود که دلوی 2021 ما نو بریدگی هستیم تو حاضر ما سر کار میکنیم. هست حالتایی که شما داوطلب میکنین بالاخره میگم کار دستمون میره و مهاجر دیپورت میشه میره خونش. بسیار خیلی حالتها هستند، در حالتایی هستند که مثال نه همه وقت سپراویدلیو هستند. ما تو ورخوانی سود میریم و بله بعد حبیلوجان یک چیز است که اکثریت ادوکاتو اکثریت گفتی گپا تگ نزوایم یوریستایی که هستند، اکثریت مثال دلایی که اسنوانی دارد ندارد و گرفتن میگیرن. بله گرفتن میگیرن اساس یعنی مبلغ بگیرن. بسیار هم حالتها میشد ادوکاتای روسو با ما مراجعت میکنند. لیکن ما همو دلویی که مثال اسنوانی دارن چی دارن ما همونو را گرفته بعد جلب میکنیم که بعد یک چیز دیگر حبیلوجان شهروند که دیپورت شدگی است برای وای 3 سال 5 سال یک مشکلی است که با هیچ کس نمیخواهم بالای این با چند هزار میگیرن خیلی هر کس هر خیل گرفته کاری اونها رو میدونن از اول میدونن که این کار نمیشود ولی پولش نمیگیرن. باور کنید ما میخواهیم ادوکاتو اگر توجیک باشد یوریستا باشد یک مقدار رحم کنید. بله بسیار هم حالتایی میشن که حبیلوجان مردم زنگ میزنن ما با زبان عادی توجیکی یعنی باز مجبور میشن که با زبان کوچگی هم میفهمونیم که برادر شما همین قانون ویران کردین، همین قانون قطعی شما یگان آسانی ندارین، نمیشود کار شما. یعنی به پاتنت کار کرده است بدید فیمیس من در جای کار قپید ولی با سوسری کار صورت گرفتگی دلیل دوران وای هم با یگان مسئله نداریم. بله من همین خیلی میفهمونم در دایره قانون که شما را نمیشود کارتون بود نمیشود. بله یا بلاک من میگم برادر بلا را من نمیکنم، او کار او قانون است. بعد این مردم ما فکر میکنن این توجیک نمیدوند bez یک روس پرسم وای روسایی که ادوکاتای روسایی که هستن اونها دا فرق ندارد وای میشود میگه کاری نمیشدنی هم میشود میگه. همین خیلی حالتا بود. حبیلوجان یک چیز نقل میکنم برای مردم خوشتر فهمیدنش. یک شهروند تاجیکستان در بازداشتگاه موقتی بود، در اسپیسپریومنیک یک زنک دختر بود، دختر یوش در اسپیسپریومنیک بود. بعد من از زنگ زدم که من در رخصت مهنتی در تاجیکستان بودم. من از زنگ زدم که اکا من دیپورت کردم. من گفتم که اپا جان شما اسنوانی ندارین، شما را قانونی دیپورت کردگی هستند، شما را تاجیکستان روان میکنن. گفت چند خب من گفتم خم مهلت چه میشینه؟ بله مهلت چه میشینه شما را روان میکنن. تاجیکستان رفتن. بعد از تاجیکستان زنگ زدن که اکا من یک ادوکات یافتم. همون ادوکات من میگه که همین کار شما میشود. من گفتم اپا شما پاتنت دارین؟ گفت که من از 2020 به پاتنت میگردم. من گفتم چه خیر میشیده؟ گفت که بعد وای گفت اول من پرسید که من همین روسیه رفتم میتونم؟ من گفتم که اپا جان ودورینی همین که وقتی که شما رو ودوریت کردن دراو او زاپرت در بازا نمیمونن، دراو پاگرانسلوژبه فیسبی روان نمیکنن، همین کمتر وقت میگیرد، شاید 1 ماه شاید 3 ماه بعضی وقت میشه که 5 سال پس ودورین در بازا میمونن. انا همین چیزی که من گفتم اپا جان رفتن میتونین اما دکمن کردن نمیتونین. انا همون تگنازوایم ادوکات گفته که شما 50000 میپرتین من کار شما رو میکنم. این اپای ما 50000 میپرتید، همون 50000 شم میگیرد. اما ادوکات همون گفتگی من میگه که همون شناسنامه‌ای که کهنه دارین که در پشت هم دیپورت کردگیان
просто мене ҳамун ному фамилия кӯҳнатон як шиносту май намо мегирем ки ҳамун печат набошад рост билет гирифта ба дар гирем баъд депорти шуморо кушодагием вай ба ҳамун бале хеле беҳад бисёр аст қайсари мавзӯъ намебироем бисёри мардум ташнаи шунавидани манамин вай аст уведомление ман як чанд савол тайёр кардам акапеша ки мондам дар иҷа дар вақти суҳбат аз мавзӯъ бисёр набироем гуфта якум саволам ин аст ки бисёриҳо мепурсанд ки агар супурдани пули патент 1-2 рӯз гузарад ин ҳамин рӯз чандум аст ҳамин рӯз 1 феврал ҳамин рӯз пулспории ман аст ман фаромӯш кардам дар давраи зиндагии корубор рӯзи сеюм яке ба хотирам расид ки рӯзи якум бояд месупурдам тамом патенти ман сӯхт дар шаҳри Москав то ҷои ман медонам дар шаҳри Москав 1 рӯз 2 рӯз ҳолатҳое буд Абдуллоҷон ман қарори суда дорам ҳолате буд шаҳрванди Ӯзбекистон онам патент месупоранд то ҷои мо шумо медонем 10 рӯз патента дер супоридагӣ буданд 10 рӯз тамоми судои Москав аз Останкинский райони суд на депорт кардагӣ буданд Москор суд второй кассационный суд без изменений монд яъне депорта қонунӣ монд лекин верховный суд гирифт бекор кард барои ки ҳамин бародар пули патента супордагӣ аст 10 рӯз дер кардагӣ буданд 10 рӯз мувофиқи қонун вақте ки агар дерам бисупорен ҳамун патент действует мекунад Москав лекин ин маъноеро надорад ки мо пули патента дер супорем ин ҳолатҳои то верховный суд 2 сол аз байн гузашт 2 сол аз байн гузашт баъд верховный суд ҳамон қарори суди Останкинский райони суда бекор кард барое ки бо закони налогови служба статьяи 271 хати ҳамин основанӣ карда бекор карданд лекин патент чӣ хеле ки мо шумо медонем Абдуллоҷон ин авансови платёжа патента ҳама вақт период супордан дар кор илоҷаш бошад патента вақте ки шумо патента мегирин медонам баъзеҳо кор намекунанд ё ки баъзеҳо шароитҳо надоранд илоҷаш бошад пули патента 2-3 моҳа период супорем вақте ки 2-3 моҳа ки период ки супордем барои мо хубтар мешавад агар ҳар моҳам ки супорам қалам 5 рӯз пеш бале чанд барое ки бисёрам судиёе ҳастанд ки Абдуллоҷон мо ҳамин кормон рӯзое мешавад ки ҳамин ҳафта 3 запрета кушодам як запрет аз Самарская область 2 бессрочный запрети ки Роспотребнадзор мемонад оли нисбати инам гап мезанем ҳамин шаҳрвандо ҳозир бисёршонам хеле штегистанд ира ҳатман мепурсем бессрочнира бисёр мавзӯи муҳим аст бисёр бесабрам ва ҳамин чира жад кардесем оиди мебахшед Абдуллоҷон оиди патенте ки ман гуфтам Москав мисол 1 рӯз 2 рӯз гузарад ҳеч намекунад аммо регионода мекардааст барое ки ман аз Екатеринбург занг задам гуфтам ман пурсидам ман ҳамун решени верховный суд дар болои тамоми судиҳо ин қонун аст ман гуфтам ки хеле ҳолатҳо ҳастанд ки мумкин аст вай рафтан аз главное управление по вопросам миграция яъне хадамоти муҳоҷират пурсидан тафтиш кардан гуфтам патенти шумо аннулир шудагӣ аст яъне ки дар дигар регионот ба назар дорад Екатеринбург Санкт-Петербург Сочи мисол Алтай намедонам дигар ҷо агар як рӯз мегузарад патент аннулир мешавад ва ин чира шумо дидем бале ман дидам дӯстони азиз ҳамин чира аҳамият дид Москва Московская область дар бисёри ҳолатҳо барои 1 рӯз 2 рӯз гузаштан бачаҳо мегӯянд ки ҳатя агар мо сахрва занг занем пурсем оно мегӯянд ки аннулирова чӣ мегӯянд сахрва Ҳаблиёҷон як чизи дигар ман мехостам қайд кунам барои шаҳрвандои мо ки сахрва ин хадамоти муҳоҷират нест ин сахрва бале сахрва ин посредник байни хадамоту муҳоҷират ва шаҳрвандо байни главное управление услугаи худаш дорад бале сахрва ин маркази хадамоти муҳоҷират нест давлатӣ нест бале хоб ба ҳар ҳол агар мо ҳамҷа занг зада мепурсем оно моро мегӯянд ки патенти шумо аннулировал шуд ба чӣ хотир ба хотире ки шумо омода дубора патент според бо сар отпечатки палец бо сари нав бо ҳамун полису дигар чизо оно давлат нестанд сахрва ана мақсад як ба ҳар ҳол мо даъват намекунем ки 1 рӯз дер кунен барвақттар супоридан хубтар аст беҳтарш 3-4 рӯз пеш супорин дигар чизе ки беҳад мардум жад кардаистанд аз 7 январи манамин 2024 қонуни нав ба имзо расид ки ҳар нафаре ки агар патент дораду патентро мегираду дар муддати 2 моҳ ба уведомление равон намекунад яъне ки дар ягон ҷо официально трудовой договор ба имзо намерасонад ва ба МВД ҳама фикрам УВМ пешниҳод намекунад агар патенти он кас автоматӣ аннулировать мешавад фарқ надорад ки патенти шумо оё шумо официально кор мекунед ё ин ки чӣ мегӯянд шабаш мезанед
ин ки халтура мезанед фарқ надорад чӣ коре ки мекунед бояд ки шумо қатъи ягон нафар шартномаи корӣ бандед ва нусхаашро бурда дар УВМ пешниҳод кунед. УВМ чи аст? Яъне куҷо аст УВМ? УВМ управление по вопросам миграция. Ҳамон отдел полиция. Бале, бале. Аввал агар ба ёд дошта бошем ФМС буд. ҳозир ҳамон аз байн бурдан. Ҳамон дар даруни МВД. Бале, бале. Отдел полиция медроед. Ҳамҷо УВМ дорад худаш. ёки МФЦ. ҳамон ҷое ки регистрация шумо. Бале, бале. ҳамон регистрация шумо дар куҷое ки бошад ҳатман отдели ҳамон ҷо рафтан дар кор. Бале. хуб акнун ҳаминро ман як суолро даҷа камтар сода карда навиштагӣ ҳастам, шумо дуруст ҷавоб диҳед. хуб уведомление ба дасти худам бурда супурем ё ҳамон корхонаамон худаш мебарад? Ин дахл дорад ба нафарҳое ки дар заводу ягон ҷо кор мекунанд, официалан ки як моҳ 30 рӯз фақат дар як ҷо кор мекунанд бо як корхона. дар он корхона официалан кор мекунанд, турдавои договор ҳамаи чӣ ҳаст, дар он корхона адел кадр аст, ки юристаш ҳаст. ҳамон корхонаҳо чӣ хеле шумо гуфта гузаштед пеш аз суҳбатмон, ҳамон ҳар як корхонаҳо делошон мисол чандта коргар дорем, чандташ мигрант ҳаст, чандтаи маош мегирад, гуфта ҳуҷҷатҳоро бурда дар ҳамон УВМ худашон пешниҳод мекунанд. ғайр аз ин ҳар як шаҳрванд худашон бояд бурда супорад ҳамин чизҳоро. ана ҳабилоҷон амин оиди трудовой договоре ки гуфтен ҳамин чиз ин чизи нав нест, барое ки шаҳрвандони мо аксарият мисол ба мо аз шаҳри Москав занг мезананд, фикр мекунанд ки ҳамин чиз чизи нав аст. Не, ин чиз чизи нав нест. Ин аз 2014 пайдо шудагӣ аст. Лекин ҳамин уведомление ки ҳозир шумо гуфтен ҳамин чиз нав пайдо шуд. Ин чиз набуд. Ин аз 7 январ ҳамин изменение шуд ки патент отменид мешавад. ҳаминаш фақат изменение шуд, правильно? Бале, бале. Патент ягон вақт отменид намешавад. Мо тарафдорем ки патент отменид нашавад. Бале, бале, аннулируд, бале. аз бо прикази министр МВД аз 5 сентябри соли 2023 номери приказ N 655 бояд ҳар як шаҳрванди хориҷие ки аз бале, бале, N 655 вақте ки шаҳрванди хориҷӣ аз 7 январи 2024 кор мекунад, бояд худаш мо ози чира мемонем, формаи уведомлениеро мемонем, ҳабилоҷон мемонад, бояд худаш ҳамуна пур карда уведомление по месту регистрацияш ки УВМ яъне управление по вопросам миграция яъне хадамоти муҳоҷират бурда ҳамунҷода пешниҳод кунад ки ман дар ҳамин фалон фирма фалон компанияда ман официалӣ кор мекунам. ози ҳамин чиза баровардагӣ ҳастанд 60 рӯз с дата выдачи патента. Анаку намунаи ҳаминро мо дар описанияи видео ссилка мемонем. Метавонед ки дар моддатон скачат карда бигиред, печат кунед, пур карда имзо карда бурда супуред. Инаш як. дуюм шумо гуфтед ки аз 7 январи 2024 нафарҳое ҳастанд савол метиҳанд ки ман патент гирифтагӣ ҳастам дар моҳи сентябри 2023 қадар вақт шуд, акун ҳоли ман чӣ мешавад? Уна бояд баъди ҳамаи 7 январ ки рӯзи онҳо ҳам ҳисобаш сар мешавад. Бале, бале. Яъне ки 7 феврал, 7 март, 7 март биёяд, ҳар нафаре ки уведомление супурдагӣ нест, патенти он кас аннулир мешавад. Патенташро агар дар моҳи сентябр гирифтагӣ аст, дар тобистон гирифтагӣ аст, фарқ надорад. Счетчик яъне ки аз рӯзи 7 январ кор карданаш сар шуд. Як рӯз, се рӯз рафтан. баъд ҳамин ҳолатое ки аннулируди патент, ҳоли ман дар шаҳри Москав барои ин қонун дагӣ нестам, барое ки ҳоли 2 моҳ нашудааст. Лекин аз Краснодар, аз Сочи чанд нафар шаҳрвандо занг заданд ки патентшон ҳам аннулирут мешудааст, ҳам течени 1 сол патент гирифта наметонистанд. гарчанде ки сроки дата выдачи патент мисол 1 моҳ ба будчидани патента бошад, мисол дар шаҳри Москав ҳамин хеле аст ки вақте ки патентто аннулирут шуд, сроки ҳамун дата выдачи патент мисол ози ина феврал аст, дата выдачи патент 10 феврал бошад, то 10 феврал патент карда наметавонӣ, баъд 10 феврал патент мекунӣ. Аммо дар уҷа ҳамин хеле будааст ки ҳамун дата аннулируни патент 1 сол бо ҳисоб мекарда, баъд патент мекарда. Як муҳоҷире ки бале дар Краснодар нарушение кард, мувофиқ қонун не трудовой договор накард, официальный кор накард, уведомид накард барои ҳамин. Бале, бале, бале. Патентш бекор карда мешавад ва муддати 1 сол ба он муҳоҷир патент ин дар Краснодар буд. Дар мумкин ки дар Москав ягон чизи дигар бошад. Краснодар ҳам бачаҳо бисёр аст. Бале, бале. Хуб, мо ҳоло гап задем дар бораи нафарҳое ки дар ягон корхонаҳо кор мекунанд. Масалан, аз саволҳое ки дар он ҷо ман хондам навишта шудааст ки оилаи ман патент дорад. яъне ки бисёр бачаҳои мо меоранд оилаҳошона бо зану фарзандашон зиндагӣ мекунанд, вале то ҳамин ҳоло 2019, 2021, 2022, 2023 ҳамин ҳолат буд ки оилаашро патент мекунад
вале оилааш дар ягон ҷо кор намекунад. Мақсад дар чи аст? Ама ҳар моҳ 6,500 7,500 месупораму запретнавиез нагирад оилааш. Дуруст? Акнун оилааш дар ягон ҷо кор намекунад. Чӣ хел кунад ки ягон ҷо трудовой договор кунаду бурда уведомление супораду ҳамонанди ҳамин. Боз мисол меорам, масалан як муҳоҷир як рӯз бо Иван дар ютуб ам гӯш кардам, як кас ҳамқари савол додагӣ аст. дар саволот ҷавоб гир марамат бародар мегӯяд ки масалан ман дар хонаи Михаил абиём қати маслиҳат кардем ки ами хонаша 4 рӯза кора мезанам ва тамом мешавад. Оё бо ҳамин Михаил трудовой договор мебанданд? Дуруст? ин то меравад то мерасад то дар рӯз тасдиқ мекунад ки кори 4 рӯза халос мешавад. бо хонаи Андрей рафта онҷо кори ҳафтаина аст, ҳамин заборҳоро краска кардан аст. аз он ҷо меояд ки баҳор мешавад дар хонаи намедонам ягон Юрий рафта бояд газон касид кунанд дар бачаҳои дар деҳот будагиҳо. ва ё 5 рӯз пас 6 рӯз пас ҷои корхона алиш кардан мегиранд. ҷои кори пура надорад. ҳамин 5 рӯз пас договор карда мешинанд дигар нобад. Абдуллоҷон, оиди занҳое ки хонашин ҳастанд, аввал ин ки ман дар гуфти гапҳои иззати нафси як кас намерасем, лекин Абдуллоҷон ман ҳам хел маслиҳат метиҳам ки агар шароито бошад зану кӯдакҳоро овардан дар ин ҷо қачи нест. Аслан кӯдакҳоро мо бисёр Абдуллоҷон занг мезананд, баъзе кӯдакҳо аз этажо меғалтанд, баъзеҳошон мактаб намераванд, баъзеҳошон намехонанд, ҳамин ҷо қадар хуб нест. Ман ҳамчун ҳуқуқшиносе ки ҳар рӯз бо мардум суҳбат мекунам, мушкилиҳоро мебинам. Баъд дар ин ҷо қонунҳои худша дорад. вақте ки мо кӯдака мисол як овози баланд баровардем ба сари кӯдака дод задем, ба забони оддӣ бигем, ё ин ки хӯроки пуррае ки ҳамун кӯдакона надошта бошад, кӯдак омада органи АПЕК мегирад, боз бо ёрдами сафорату консулию баъд як гала вақти дигар мегирад ки мо кӯдака бигирем Тоҷикистон равон кунем. Фарқ надорад шумо шаҳрванди Россия ҳастед нестед, агар кӯдака мувофиқам кӯдакиш нигоҳ биниш накардед, органи АПЕК бале боз ин хубиши ин ки шаҳрванди Тоҷикистон боз сафорат консулгарии Тоҷикистон гирифта Тоҷикистон равон мекунад. ҳолатҳоеро ман дидам шаҳрванди Россияро шаҳрвандои худамон муроҷиат карданд, кӯдака гирифтагӣ ҳастанд, ба як Иван ё ки Михаил додагӣ ҳастанд, падару модари ҳамин кӯдак ҳамун Иванда ҳар моҳ пули алимин меспорад. Ман ин хел ҳолатҳоро бисёр дидагӣ ҳастам. Тоҷикое ки шаҳрвандии Россияро доранд. Тоҷикое ки шаҳрвандии Россияро доранд, кӯдакҳошро как положено нигоҳубин карда наметавонанд. ё ин ки нигоҳубин карда наметавонанд, ё ин ки ҳам кӯдака ҷанг мекунанд, ё ин ки мезананд. ин хел ҳолатҳо ҳам ҳастанд. вақте ки ҳамун кӯдака ки заданд, ҳамсоя ки жалб кард, омадан кӯдака мегиранд органи АПЕК. ана дар ҳолати шаҳрванд, вақте ки шаҳрванди Тоҷикистон бошад, консулгарӣ ва сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бисёр ҳолатҳо, дар ҳама ҳолатҳо ҳамин кӯдакҳоро гирифта ба Тоҷикистон. Бале, як хел вақт ман мегӯм баъзе шаҳрвандоро, баъд аксарията гапи ман дигар хел мефаҳманд, лекин барои чи Абдуллоҷон ман ин чизҳоро бисёр дагам ки кӯдаки 10 сола аз 10 этаж ғалтид, барое ки кӯдак ки дар мисол аксарият мардуми мо дар деҳот зиндагӣ, ман худам дар деҳот зиндагӣ мекунам, дар деҳот зиндагӣ мекунанд, дар оҷа дашти калон бисёр мегарданд, дар як хона ки маҳкам карданд ва кӯдак бетоқат мешавад. берун аз 10 этаж ғалтидагӣ аст, ту муҳрашон шикастагӣ ҳастанд, бисёр хел ҳолатҳо. Бале. Баъд нисбати суоли шумо Ҳабибуллоҷон, заное ки дар хона нишастагӣ ҳастанд, бо ҳамун соҳиби хона, як агар шаҳри Москва ман дар назар дорам, бо ҳамун соҳиби хона ягон договор, гражданский трудовой договор, ози ман ҳамаша мефаҳмам, гражданский трудовой договор мекунанд. ози мо то яъне барнома бо шумо ҳисоб ҳасад кардем, дар шаҳри Москав ҳамун маошуна то 58,000 мекунанд, яъне 7,500 ки ҳаст, ҳамун 7,500 то 58,000 маош мекунанд. ҳамуна бурда ҳамун управление по вопроси миграция по места регистратсияро огоҳ мекунад ки дар ҳамин ҷа ман қатъи ҳамин одамда кор мекунам ва ё мисол худашона ягон чиз менависанд, уборчиса ё ин ки ҳамун хонада ягон кори хонагира менависанд, ё ки ошпаз ё ки ягон чиз менависонанд. ҳамунҷа далши яъне кор зиндагӣ кардан мегиранд, пули патентшона меспоранд. ҳамон хонае ки зиндагӣ мекунанд, бале, мешавад ки корфармош соҳиби хона шартнома мебанданд, шаҳрванди Россия бошад соҳиби хона. ҳамин хонаро як уборка мекунад, трезоҳоша мешува, масалан ҳамин как уборщица қатъи соҳиби хона шартнома мекунанд, уведомлениеро ҳамин скилка скачат мекунанд, ҳаминро кор мекунанд, ба он место пропискашон қатъи аму отделда бурда меспоранд. Бале, ҳоли ҳамун копияи трудовой договораша ман шумо мепартоям Ҳабибуллоҷон, дар чиз мемонед, дар ҳамун описаниями видео мемонед, скачат карда, мисол қатъи соҳиби хонашон, қатъи соҳиби хона ё ин ки ҳозир шумо гуфтен оиди шаҳрвандое ки мисол дар яъне
деҳот ҳастанд, мисол кор мекунанд, баъзе корҳои мисол як рӯз иҷо даҳо, бале, ҳамуно метавонанд ки бо ягон тоҷик ё ин ки рус шаҳрванди Россия будагӣ бошад ё ин ки ВНЖ доштагӣ бошад, бо ҳамуно договор заключат мекунанд, трудовой договор заключат мекунанд, мисли ҳамин ҳодисе ки ман гуфтам, ҳамон хел мекунанд, бурда ҳамон управление по вопроси миграция по места регистрацияра уведомид мекунанд ки ҳамин одамда кор мекунанд. бисёр хуб. Мешавад ҳолатое ки масалан дар ҳамон деҳот мешавад пулисо ягон тафтиш мекунанд бачаҳора, ҳичшон намеган вақте ки шартномашон шартномаи пешинангие ки مثلا در خونه میخائیل باید کار کرده باشن که اونها در خونه یوری کار کرده است. انا در همین جنب اگر که پتنت همون رژیون باشد موافق قانون، بله پتنت همونجا باشد موافق قانون کارمند پلیس در رژیون در همونجا کار کردن حق دارید. بله اینا مثال مسکوسک اوبلاست اکثریت بگیم همین یعنی دچو بگیم به زبان عادی در مسکوسک اوبلاست هستن، پتنت مسکوسک اوبلاست که باشد اونا را حقی یعنی دیپورت کردن نداره. فرق نیست که در خونه کی کار کرده. بله پتنت مسکوسک اوبلاست در مسکوسک بله تردوی договор کردگی. من اینجا 2 روزه با کارفرمای من این ساگلاسават کردگی است. من اینجا 2 روزه کار اومدگیم. تمام هیچ نمیگم. بله فهمو. من امیدوار هستم که بسیاری بچه‌ها فهمیدن، یعنی که سوال این است که نفرایی که در خونه میشینن، مادرها یا اینکه بعضی مادرها هستن که مثلا من میخوام مرد درست فهمن، بعضی مادرامون از 3-4 جا کار میکنن، مثلا یگون پرگمای خیرسکی هست میرن اونجا توزا میکنن، یگون چای خونه تاجیکای خونه یاردم میکنن، رفته پاسپورتشون میشون، هر جا 2-3 جا کار میکنن. میتونم که خط یک تا شرطنامه بندن، خط یک تلنیش دیگه شرط نیست. بله گوارنیم رژیون. ولی فرم اینا میمونیم بعد مردم سکچت کرده گیرن. دوستان عزیز، به هر حال در مسئله مهاجرت به حد سوال‌ها بسیاری به دست با یک برادر محمد جون ما اسپید نمی‌کنیم در یک نشست همش رو گپ زنیم. من کوشش می‌کنم که یک چند مرتبه چنین ویدیوها شود که آهسته شما سوال‌های خودتون رو جواب گیریم. خب بسیار یک موضوع کلان دیگر در بین مردم مهاجر سر زد. اینم یک قانون است گفتن، به نزدیکی به امضا رسید گفتن. پیشتر با فکرم از ماه اکتبر با فکرم برآمد، این که از نوامبر فراموش کردم. یعنی که من بعد اگر مهاجر نروشنی میکند، حقوق ویرانکنی میکند، دیگر رو دیپورت نمیکنند و یعنی که جریمه میبندند. میگفتن که همین کدام نمودی جریمه ها است، کدام نمودی قانون ویرانکنی است که همینش رو جریمه میکنن و اینش رو دیپورت میکنن. مردم خیال میکنن که علاقه دیپورت خلاص، هیچ کس دیگه دیپورت نمیکنن، دیگه 20-40 هزار جریمه میکنن تا رفته گشتن میگید دلشی بو. امیرا میفهمونید. عبدالله جان اویدی این من میخواستم یک کمتر بسیارتر گپ زدم برای که اصلا ساحه ما که همین запрет выдворения و بعد سودا هستن، مردم بسیار زنگ میزنن. ما یک چیز دیگر میخواستم یک کمتر شوخی هم کنیم. وقتی که همین که من اهمیت دادم وقتی که پرزیدنت از تاجیکستان روسیه بیاد، همون آدمایی را که ودورینی کردگی هستن یا زپرت کردگی همشون یک تا به یک تا من زنگ میزنن امیس چشیدگی است. میگم از کجا فهمیدی پرزیدنت رفتگی است؟ گفتن امیس چشیدگی است. من نمیدونم کی کدام بلاگر هم نوار میکنه یا اینکه در همون این زپرتنیکو یک دیگهشون قد گپ میزنن. خیلی است که اویدی همین قانون هم خیلی گپو بسیار شده. بله بسیار زنگ میزنن اکا امیس چشید تمام ودورینی از بین رفت. این گپو همش یک گپی پوچی بیکوره است عبدالله جان. یگان ودورینی از بین رفتگی نیست، یگان زپرت هم از بین رفتگی نیست. چه خیلی که بود همون خیلی موندگی است. این قانونی که وزیر به تصویب رسید یعنی 25 دکبر سال 2023 این نو نیست، این چیزی کهنه است. از سال 2017 اینو میخواستن به تصویب رسونن اما نکردن. یعنی در همون قانونی که مثال اکثریت مهاجرات دیپورت میکنن، یعنی با часть 3.1.18.8 уклонение от въезда, همونجا نویسندگی که 5 штраф с административным выдворением. بله. یا اینکه در جای کار به پاتیم قپن часть 2 18.10 5 штраф с административным выдворением. انا با هست است با قانون часть 3 18.8 нарушение миграционный режим 5 штраф с административным به رجیستراسیا یا اینکه در خانه‌ای که ما زندگی میکنیم رجیستراسیون در اونجا نیست. همین اول همین چیزا بود. خودی در همین بندی که 5 штраф همینجا سودیا دا اختیار دادن.
ихтиёр доданд ки аз 25 декабри соли 2023 номери ин қонун 649 федерални закон аст. Ҳаминҷа судя да ихтиёр доданд ки ё административни видварӣ кунад ё ин ки аз 40,000 то 50,000 ҷарима кунад. Судяра ихтиёр доданд. ин ягон чи видварини аз байн нарафтааст. нафарҳое ки дар дигар ҷо регистратсия кардагиянд дар дигар ҷо хоб мераванд, қариб як қисми муҳоҷиро ҳамин аҳвол аст, ба ино дахл дорад. бачаҳое ки сему пас граница мегзаранд, не ода дахл надорад ҳабилуҷон. режими не нарушени мигратсиони режим, бале инодам дахл дорад. Не инҷа запретчам шиданаш мумкин. Аксарият бачаҳое ки тез граница перескат мекунанд, тез граница перескат мекунанд. 90 180 инора редка суд видварӣ мекунанд. Инора аксарият вақт ино па пункти 12 3 сола запрет мешаванд, па пункти 13 5 сола запрет мешаванд, па пункти 14 пункти 14 часть 1 статья 27 в течение свыше 270 дней нарушения миграционный режим 10 сола запрет мешаванд. Одамое ки запрет шидаги ҳастанд ҳабибуллоҳ ҷон ино дар ин қонун хуш нестанд. ин запрет ҳамон хели буд ҳам хел мешавад. пункти 12 13 14 фақат на основании патент отменит карда мешавад. Тамом. фаҳмо шумо се чира гап задем ки ҷарима карда мешавад, яъне ки нафарое ки дар ҷои истиқоматшон зиндагӣ намекунанд, бале нафарое ки регистратсияшон буд шидаги аст, патент доранд, ира уклонение от въезда мегӯянд, яъне регистратсия буд шидаги аст, дар дастшон патент аст. мувофиқи қонун инора бояд видварӣ накунанд, аммо аксарияти дар Москва қариб 99% судиҳо инора депорт мекунанд. ё ин ки баъд часть 5 ҳам ҳаст, иҷа часть 5 18.8 уҷа ҷаримааш аз 5 то 8,000 ё ки 10,000 ҳар хелаш шиданаш мумкин. патент дорин, ҳар моҳ споридистин, трудовой договорам чӣ кардагин, регистратсиятон тамом мешавад, як рӯз, ду рӯз, се рӯз, 5 рӯз накардаин регистратсия гаштесин ҳамхела, правильно? ҳаминро қапида судя метавонад ки депорт кунад, яъне ки запрет на въезд метавонад ки ҷарима кунад. бале ин дар ихтиёри судя аст ҳабиллоҳ ҷон. ана дар ҳолате ки шаҳрванд трудовой договор дорад, патент дорад, пули патента вовремя меспорад, инора по пункт 5 статья 5 115 федеральный закон ё ин ки прикази министр МВД аст, приказ хай приказ барои суд ин приказ нест, ин фақат барои кормандои полис аст. на основании ҳамино жалоб мекунем, инора бекор карда мешавад бе ин 40,000 ҷарима. ана одамое ҳастанд ки мисол регистратсия надоранд ҳабиллоҳ ҷон, хеле бисёр аст, бачаҳо муроҷиат мекунанд 2014 бе патент гаштесанд ҳаминҷа. бе регистратсия, бе патент, бе ягон чи ҳаста, ҳаминора вақте ки қапидаанд суд ихтиёр дорад ки аслан ин қонун барои ду чӣ дар кор аст. часть 18.10 бачаҳое ки мисол ҳастанд ба патенти Москва дар Московская област меқапашон, ҳастанд районое ки мисол бале районое ҳастанд ки дар тарафи Митиши, Люберси, баъзе як кӯча Москва аст, як кӯча Московская област. аксарият намефаҳманд, ина дар территорияи Московская област қапида бурда депорт мекунанд. ана ҳамон судиёра ихтиёр додаги ҳастанд ки шумо метавонед ки ё видварӣ кунед ё ин ки муҳоҷира 40,000 ҷарима кунед, 40 то 50,000. лекин ҳабиллоҳ ҷон аз 25 не ин ҳаминҷа 40 ё ин ки соати корӣ ҳаминҷа нависондагӣ аст. лекин ҳабиллоҳ ҷон аз 25 декабр то ҳозира ман оли ягон каса надидам ки видварӣ накарда ва ҳамхел ҷарима кардагӣ бошанд. баъд мо ҳамхел ҳолатҳоям буда ки мисол шаҳрвандоере ки ғайри қонунӣ депорт кардагӣ, шаҳрвандоере буданд ки қонунӣ депорт кардагӣ буданд, мо ба второи кассациони суд ҷалб кардем. ҳамин яъне қонуне ки ба тасвиб расид, ҳамин қонуна основанӣ карда ба второи кассациони суд, ин вышестоящая второи кассациони суд, верховный суд ҷалб кардем, отказ омад. оли ҳамин қонуна шумо чӣ хел фаҳмозим? отказ омад яъне ки қабул накард. ин дар ихтиёри судя аст. бале ин дар ихтиёри судя аст. агар худи судя бихоҳад ҳамон видварениро ба штраф заминит мекунад, худи судя ки нахоҳад алиш намекунад. дар ихтиёри худи судя аст. вақте ки агар мо мисол дар верховни суд як нафара судаша бибурем, бо қарори ҳамон верховни суд метавонем ки дар тамоми судҳои Россия метавонем ки ҳамонро основанӣ карда дар қарори ҳамон бекор кунем. бале мисол буд ҳамхел ҳолатое ки шаҳрвандои Қирғизистон гуфтам ки бепатент депорт мекунанд ё ин ки регистратсияшон дар баъза нест депорт мекунанд. ҳамине якмин маротиба ман буридагӣ будам, оли наворошам дар ҳаминҷа ҳастанд, аз радиои озодии Қирғизистон омаданд, аз
қирғизский телеканал 24 ам омада навор карданд дар Москвасуд ман ҳамина буридам ҳамина претендент кардам дигар ҳозир дигар тамоми юристо мо ҳам дигар дар основани ҳамун қарори Москвас городской суд ҷалб карда мегирем ҳамун қонуна монда баъд на основани ҳамун бекор мекунем оли нисбати ҳамин қонун баъд як чиз хотиррасон мекунем бародаро ки аксарият ҳозир мана занг мезанам меган запрет дар Россия 14 структура запрет мемонад муҳоҷирро 14 структура ФСБ МВД бисёртар мемонад Роспотребнадзор Минюс ҳамаи ҳаминро мегӯянд ки тамом запрет ай байн рафт 40 000 ҷарима мекунанд мегардам ин хеле гап нест фақат выдворение ки суд мекунад ана ҳамун выдворениеро мешавад судя заменит кунад гап дар бораи запрет намеравад ин қонунда выдворениеро мо дар назар дорем фақат выдворение бо ҳамун выдворение ки якум бора бо ҳастанд муҳоҷирое ки выдворениешон мекунанд мега граница барем биёен ҳам хел бигардин вақте ки шумо аз уҷа омадин шуморо дофи дигар қапидан бо статьяи 20.25 часть 3 повторни выдворение через спецприёмник шумо равон мекунанд хеле бисёр инҷа дар ҳамин хел ҳолато чиро дурӯғ мекунанд мар чанд бор бача мегӯянд ки мар ҳамхали гуфтанд ман имзо кардам мегӯям пат бор хонум пишайку охирон ҳамҷа нависондаги постановилда са административни выдворение баъд бисёрам ҳолатое ҳастанд ки шаҳрвандони мо оли инҷа гап бисёр аст мисол гуфти шумо ки якчанда навор мекунем шаҳрвандони мо ҳабиллоҷон баъзеш мисол занаш урус аст ё ки инҷа меян бо шаҳрванди Россия ЗАГС мекунанд ё ин ки ягон кӯдака ба кӯдакхонӣ мегиранд асоста фикр мекунанд ки тамом мода зелёни светофор шидагия ман ҳам хел ҳолатое буд ки шаҳрванди тоҷика се кӯдака шаҳрванди Россия зан шаҳрванди Россия не ки аз дигар регион паспорт гирифтагия суд бе изменение мондагия Московский городской суд бе изменение мондагия шаҳрванди Тоҷикистон падару модару ҳозир Московский городской суд судои Москва дигар шаҳрванд падару модар основани ҳисоб намекунанд барои отменить кардани выдворение барое ки мегӯянд ки он совершеннолетний у него свой отдельный жизнь он отдельно живет родители в нем не нуждаются барои ҳамин аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки боз дар Московский городской суд мисол бисёртар чиро аҳамият медиҳанд буд ҳолатое ки шаҳрванди Тоҷикистон мисол аз 2019 бо шаҳрванди Россия зиндагӣ мекунад дар номи ҳамсараш ипотека дорад лекин запретш мондагӣ ҳастанд по пункт 4 статья по пункт 4 часть 1 статья 26 яъне в течение 3 лет совершено более 2 административни правонарушения 3 сола запрет мондагӣ ҳастанд вақте ки ин показ мешавад вақте дар он кас 3 судя мешинад ман вақте ҳамаша фаҳмодам гуфтам вай ипотека месупорад дар Россия дар кор аст ҳамсар шаҳрванди Россия аст боз судо ҳамаро аҳамият медиҳанд вақте ки занак калон бошад ай мардак сини солаш суд ин ЗАГСа фиктивни ҳисоб мекунад ина ҳамсараш аз худаш 10 сол майда буд суд нигоҳ кард гуфт ки ин барои чӣ дар Россия ягон бор патент кардагӣ нест ман гуфтам ки хай патент накардааст гуфт ки нам бездельники не нужны гуфт гирифт бекор накард суди болоӣ инора ҳам аҳамият метиҳанд баъзеҳо патент намекунанд бепатент бале дар кор аст инора ҳам аҳамият барои ҳамин фирефтаи ин гапи ин коро нашин ки падари ман шаҳрванди Россия аст ё ин ки модарам шаҳрванди Россия аст ё ин ки ҳамсарам шаҳрванди Россия аст ба ман зелёни светофор аст фирефтаи коро нашин барое ки мо ҳар рӯз дар судем ҳамин чизоро мебинем маслиҳати ман ҳамин ки қонунӣ кор кунем патент гирифта дар кадом давлати рӯи дунё шумо коркунӣ наред ҳатман ӯ давлате ки кор карден налог месупорем барое ки шаҳрвандои худи Россия ҳамин ки кор кард налог месупоранд бале барои ҳамин аксарият мисол боз як чизи дигарро мехостам қайд кунам фалшиви студентский билет мехаранд ҳамин чизоро бас кунед ман безор шудагем аз ҳамин чизо бахшиш акун бале ман аз ҳамин чиз боваркунем монда шудаги ҳастам фалшиви студентский билет мехаранд баъд онҳоро уголовни дела мекунанд статьяи 327 қисми 3 бале уголовни дела мекунанд вай бечораи шаҳрванд вай аксарият намедонанд ман мефаҳмонам бародар накун ака пули патент намесупорӣ ко охе бародар ту дар як ҷо кор мегитара баъд меқапанд вай университет дар ягон база нест бо ҳамун блогерое ки баъзе блогерое ҳастанд ки гаранти мечем кор карда мегардӣ вақте ки шумо донишҷӯ бошем бояд мигратсиони картаи шумо учоба бошад шумо бояд дар ҳамун донишгоҳ бояд зиндагӣ кунед вақте ки шуморо қапидан бояд шумо пули ки донишгоҳ супордагӣ ҳастен як семестр оварда нишон битиҳед судяро ки ман ҳамиқа пул супордагӣ ҳастам бале чек нишон метиҳед барои ҳамин баҳс кунед фалшиви студентский билета харидана дӯстои азиз барои чӣ акаи Муҳаммад ки як нафас қатӣ 10 ҷумла гап мезана аз таҷрибааш
бале ҳар рӯз дар дуруни судо аст. Ачан ки ман наметавонам ки мисол дар инстаграмаш мондагӣ нест ҳар рӯза кор шакина мисол мисли кашае ки дар ютуб шумо бинед, вале дар ҳамин ватсапш номероша ки ман дорам ҳар рӯз даъвайтон аст статуси ватсаптонда мебинам. барои ҳамин хотир ман интихоб кардам акаи муҳаммаде ки таҷриба дорам. ҳар рӯз 2-3 та суд мегзаронам. маълум аст одам ки таҷриба гап мезанад ишда фикр мегӯяд 3 соат гап занем гапои мо тамом намешавад. фикр мекунем барои бачаҳои полезни аст. чизи дар кори азиз, ҳар нафаре ки ҳамин наворо мебинад ва фикр мекунад ки одами хуб астӣ, мехоҳӣ ки хубӣ ба дигар мардум бираса, ҳамин набори моро ҳатман падилица кунед. Чӣ группаҳое ки аст ватсапу телеграму дигар ҷо падилица кунед ки дигарон ҳам бубинанд, ҳамватанои мо огаҳ шаванд. Бисёр миф, яъне ки гапои дурӯғе ки баъзе адвокатҳоро ман банкомат мегӯям бовар кунед мегиранд. баъзеашон мисли ҳамин ҳофизо ҳастанд ки дар ҳамин тӯй мерава, ҳофиз байт мехонад 3 соат, баъд ю ҷамъ мекунад, ҳама хаша мерава, ӯ шав арӯз қуша пир мешава намешава, дигар барои вай абсолютно без разница ба урусиям шава ку дигар. баъзе адвокатои мо ҳам юристои мо ҳамея ки дар ҳамун сари суд дод мезанад, баъд вайтро депорт мекунанд, депортро атминут мекунанд, намекунанд. вай мега диди ман чӣ қадр дод задам, мега диди қатъиян бо ҷанг кардум, мега бо ту мега ака раҳмат мебахшӣ, мо шуморо асабӣ кардем ба ҳамаи мо шуда шумо бо ту айвай довольни, яки результат нол. барои ҳамин хотир азиз ҳар мифа бовар накунед. основание дори ту прафи 100%, вале та депорт кардагӣ ҳастанд. дар он вақт юристо, адвокатҳо шуморо кӯмак карда метавонанд. вале агар прав нестӣ, адвокат дар пеши қонун ҳеҷ ки худшан қонун ай 100% бидаронам, агар судя кори худша мекунад. дӯстои азиз, ҳатман навора ба ёру дӯсто паҳн кунем ки ҳама огаҳ бошад аз ин чизо. хуб, кай муҳаммад, як саволи дигар аст, ба шумо мепурсам. какрас сари ҳамин мавзӯе ки қонуне ки гуфтем ки шумо баромадагӣ аст аз 25 декабр, ман октябр гуфтам дар аввали суҳбат, яъне ки нафарҳои судя ҳақ дорад ки ё ин ки 5000 рубля ҷарима кунад, ё ин ки запрет на въезд монад, ки выдворение, ихроҷ кардан аз қаламрави Русия. хоб мамнуъул вуруд мегӯям. мамнуъул вуруд. мутаассифона чун дар Русия зиёд ҳастем, бо русҳо суҳбат мекунем, ин чизо аст, кам забони тоҷикиро баъзе калимаҳои душворашро гуфтам барои мо баъзе мушкилиҳо аст, вале умедворам ки шумо мо дуруст мефаҳмед, эътироз намекунед, интиқод намегиред. акай муҳаммад, бисёриҳо мегӯянд ки аллакай аз ҳамин қонун кадом як пункташ оварда шудааст ки запрет гирифтагиҳо метавонанд ки як муайян ҷаримаро супоранду запрети онҳоро кушоянд. на ин хел гап нест. савол аст, ҳамин савол беҳад дар ман ҳаблоҷон, ози ин гуфтесам ку як мавзӯи пурра бисёрам калон мешавад. запрет не, балки выдворение. ҳамун выдворениҳое ки ҳастанд, мисол хориҷ карда шудаҳоро мешавад ки дар асоси ҳамин қонун мисол мо жалоб кунем ва аз судя талаб кунем ки ҳамин мисол выдворени моро ба ҳамин ҷарима, яъне алиш кунем, мубаддал кунем. не, ин второй кассационный суд, верховный суд, бо болои судиёро мепурсем, ӯ суда намепурсем, болои судиёро мепурсем. ин боз гуфтам абдуллоҷон ки дар ихтиёри суд ҳаст. ҳамон судя бихоҳад ҳамин корро мекунад, нахоҳад намекунад. аммо он запретое ки шумо мегӯед, мисол запрете ки ФСБ мемонад по пункт 1, часть 1, статья 27 ФЗ 114 угроза национальной безопасности. инҷа якчанд пунктҳои худаша дорад. бале ин якчанд пунктҳои худаша дорад. ин ягон рӯз боз шутар суҳбат мекунем. баъд ҳаста пункти 7, пункти 7 часть 1 статья 27 ФЗ 114 бессрочный запрет. Роспотребнадзор, Минюст Россия. Роспотребнадзор дар кадом асос мемонад? Роспотребнадзор ман дар ҳамин соли 2023 аз моҳи январ то моҳи декабри 2023 зиёда аз 70 нафара бессрочный запреташа кушодам. зиёда аз 70 нафара. бале, аз куҷо? мисол аз Тоҷикистон, аз беморхонаҳои ҳамон туберкулоз манда муроҷиат мекунанд. ман медонам аксарияташ, бале, баъзе шаҳрвандои мо ҳам касали туберкулоз ҳам ҳастанд. мисол дидем ҳолатое ки шаҳрванд ҳастанд касали ВИЧ, касали, ман рости худам ин чизои баъда намефаҳмидам, бо ин касали ВИЧ ҷудогона будааст, спидаш ҷудогона будааст, сифлисаш ҷудогона будааст. бале.
بعد همین چیزا که در سر کار کردیم بعد فهمیدیم مثال Роспотребнадзор همین запрети бессрочный میمونه. از کجا خبر میشد که همین شهروند همین گونه بیماری ها را دارد و اون بسروچ یعنی که عمربود زپرت میمونن؟ عبدالله جان وقتی که شهروند ما لوبوی همون مرکزایی که پاتنت میتین همونجا خون میگیرن همونجا دا میرون لیکن اکثریت بله اکثریت عبدالله جان همون اینا ما صخر در مسکو که هستیم مرکز صخر را در نظر داریم اکثریت در مسکو مرکز صخر و همون پونکت تیبیشون گرفته مردم با یک جا روان میکنن لینسکی پراسپکت دوم 17 دا با یک جا روان میکنن میگه همونجا در رفته لیچینی کنین اکثریت شهروندان اونجا میرون میگن که شما 60,000 مبلغ سپرین با شما دورو می نویسیم همون دورو می نویسن همون دورو را شهروند استفاده میبرد نمیبرد همون دورو را می نویسن بعد کاغذ میتن که شما سوز هستین گفته بله توابت هستین لیکن در حالتی که وقتی که شما کسل برآمدین شما اون پونکت همون آدرس سراغای روانکردگیشون رفتین نرفتین این اوج Роспотребнадзор کاغذ روان میکند که همین شهروند کسل است یا توبرکولوز یا اینکه ویچ اینا باز بر گروه ها جدا کردگی است مثال من گفتم که از سفارت قرقیزستان هم مثال زنگ میزنن شهروندای تاجیکستان فقط توبرکولوز ویچ همون استرس قرقیزستان هم پیش قرقیزستان بخشش اومدن روسیه برای ترداوی دگاور کردن یگم جا آنالیز برای ترداوی دگاور نه برای اتپچات پالیس سپوریدن اونا میروند میخوام اسپران اتپچات پالیس میسپرن دکتر میگذارن دکتر خون و پیشاب خیلی کم خودمون اونا هم همون صخر و میروند بعد شهروندای ما اکثریت مثال بگیم 80-90% رو کسلی توبرکولوز میبرن بله کسلی توبرکولوز میبرن بعد میگن که همونجا در لیچینی کن لیکن بعد اونو رفته در تاجیکستان هم باشد در دیگر جا هم باشد آنالیز میسپرن سوز میبرن ما در اساس همین زایولین مینویسیم 3 ماه پری استانوید میکنن میدارد با اثر اینا آنالیز میسپرن آدمایی که با در هموار لیچینی نکردن حبیب جان در همون لینسکی پراسپکت دوم 17 لیچینی نکردن همواره با میگد که شما در мол чин накаден у нас есть у нас нет оснований что вы здоровы اگر не ҳуҷҷате ки аз тоҷикистон ҳаст он анализ меспорад барои история буд ки дар рӯзи баъд мешавад бачаҳо полезни аст бинед як бачаро ҳам хел вай буровардан касал буроварданаш аммо ленинский проспект нарафту москва омада чанда клиникаи частни 3 ҷо да супорид аз 3 ҷо тоза омад ҳуҷҷат рафта буд амунҷода қатиш баҳс кардан ҷанҷолш кардан гуфтанд ки нами ҳозир занг мезанам мебаранд нафс жизнь депорт мекунам вай тарсида ойстак буромада амунҷа оё баъде ки аз сахра масалан дигар любой фемесое ки мисол мо патентгирӣ меравем моро ҳамин гуна касал қати баъзе ҷои махсус роҳӣ мекунам барои табобат гирифтан агар мо ҳамунҷа нарафта 2-3 клиникои вай аз частни рафта ки вам лицензия доранд ҳамин намуди касале ки эълон кардагӣ ҳастанд анализ гирем агар тоза бароем ҳамин ҳуҷҷатҳои гирифта ҳамроҳи ягон юрист рафта муроҷиат кунем агар кӯмак мекунад ё намекунад ин хеле аз аблёҷон ман ҳамин хел ҳолатҳое буданд ки шаҳрвандо вақте ки ман гуфтам ку вақте ки аз сахр ва ки моро отказ кардан барои беморимон уно уже ҳамун Роспотребнадзор яъне ҳуҷҷат равон мекунанд ки ҳамин шаҳрванд касал аст шумо он ленинский проспект меравен намеравен для них не имеет значения ва ё запрета мемонад запрет мумкин ки 1 сол пас шавад мумкин ки 6 моҳ пас шавад мумкин ки 3 моҳ пас шавад лекин вақте ки запрет ки мондан аблёҷон вақте ки запрет ки мондан ҳамун клиникое ки частне ки шумо гуфтен ҳамунҷа рафт шаҳрванд допустим лечение кард справка овард баъд дар асоси ҳамин справка мо заявление менависем ман худам чанд маротиба Роспотребнадзори Москав ки кадан мо заявление навистем дар ҳамунҷа аз мо талаб кардан ки не ин справка намешавад справкаи 001 мо чӣ кардем 3 моҳа приостановид кардан 3 моҳа приостановид кардана любой справкаро қабул мекунанд лекин баъде ки омадин шумо баъде ки 3 моҳа приостановид ки мекунанд мегӯянд ки фалон адрес бирин ҳамун Ленинский проспект дом 17 справка 001 биёред аз Ленинский проспект буд ҳозир шаҳрванди Тоҷикистон ман медонам омад ҳаминҷа ва дар Ленинский проспект анализ спордагӣ набуд лечение кардагӣ набуд вақте ки омадтан ки ту дар мо лечение кардагӣ нести у нас есть подозрение что вы болеете уна маблағаша гирифтан бо ҳамуна лечение кардан баъд справка додан оиди запретое ки шумо гуфтен мисол ино якчанд намуд мешавад мисол запретои Роспотребнадзора фақат бо қоғази духтур кушода мешавад запретое ки ҳастанд мисол по пункт 11 12 13 14
ана пункти 8 инора фақат ба вақте ки ҳамсаршон шаҳрванди Русия бошад дар асоси ҳамин мо ба суд муроҷиат мекунем. Аммо ин қонуне ки ҳозир шумо мисол аз суолҳои мардум ки додистед, ин қонун барои оно ягон осонӣ чӣ накардааст, пешниҳод намекунад. То есть мувофиқи ҳамин қонун то ҳоло шумо ягон запрети варениро шумо то ҳоло шудагӣ нестем. Бале, уҷа дар ҳамин қонун ҳам худшам гуфтагӣ аст ки гап дар бораи видваренӣ меравад, запрет не. Фаҳмо. Бисёр як суҳбати нағз гузашт. Фикр мекунам ки вай кунем, наворо ҷамъбаст кунем ва бо дар оянда саволҳое ки ҷамъ мешаванд зери ин навор саволҳои худтонро бинависин, мо ҳатман вақт ҷудо карда боғз омада бо шумо дар ин масъалаҳо видео мекунем. Як бор дига итоқ мекунем, яъне ки нафарҳое ки дар Россия кор мекунанд дар ягон корхона нею корҳои амин абъём мегӯянд ку масалан панҷ рӯз дар инҷа 10 рӯз дар инҷа оно бояд бо ягон шаҳрванди Русия ки кори ҳамонро мекунанд қатъи ҳамн шартнома бибанданд. Шартномаро дар куҷо мебанданд? ҳам коғаза якҷо мегиранд. Дар ҳамин поёни видеои мо силка аст, скачатш мекунед, бланка аст, ҳамонро заполнят мекунед, бурда дар ҳамон УВМ управление по вопросам миграции мешавад. Бале, бале. ҳамонҷое ки отдел полиция аст ку ҳамонҷо билхоҳ не куҷоеш ки пеши рахтон бурое не ҳамонҷое ки ҳамон район ҳамон город ки ҳамон вай аст регистратсиятон аст ку ҳамонҷа рафта месупоред. ва ҳамчунин нафароне ки дар корхонаҳо, заводҳо, фабрикаҳо кор мекунанд, онҳоро бояд ғайр аз оне ки ҳамон отдел-кадр ки юристи корхона бурда супордагӣ аст дар ҳамон УМ, ҳар як шаҳрванд худаш бояд бурда супорад. Бале, бале. уведомление ҳар як шаҳрванд бояд отдельни уведомление худаш бурда супорад. қариб так 1 миллион муҳоҷир ҳар як касаш бояд уведомление пур кунад, бояд бурда супорад. Бале, огоҳ кунад, яъне управление по вопросу миграция по месту регистрация ки ман мисол дар фалон фалон фирма кор мекунам. ман оли яъне чизи ҳамина мемонем, скачат мекунанд, мегирам, бурда огоҳ мекунанд. албатта ки душвор аст. Бале, бале. Аммо қонун чикор кунем? Вақте ки омадем кишвар як кишвар, бояд мо қонуни онро ҳурмат ва эҳтиром кунем. Бале. ҳамин қонуне ки гуфтестем ки ҳар як шаҳрванд худаш бояд бурда супорад, ҳаминро баъд ман дар паркамро рекна дар бона бахшаи бо мехонам. Бале. хоб дигар саволҳомон дар масъалаи модарҳо буд ки ҳақиқатан соҳиби хона метавонен ки шартнома бибанден ва уведомлият кунен дар ҳамон регистратсия ҷои адреси регистратсиятон ҳамон районда ишам ҳамон қоидақатӣ. Значит, бале, дар ҳақиқат чунин қонун ба имзо расидагӣ ҳаст ки судия ҳақ дорад ки шуморо депорт кунад, ё ин ки ҳақ дорад шуморо аз 40 то 50 ҳазор рубле ҷарима кунад. Бале, бале. ва ҳамчунин бо чихеле ки муҳаммадҷон гуфтанд, мувофиқи ҳамин қонун яке аз бандҳояш ҳамин аст ки онҳое ки судия аллакай решение худро баровардагӣ аст, шуморо яъне ки запрет на въезд мондагӣ аст, мешавад ки дуюмбора болотарак пешниҳод кунед шумо. Бале, ба судаи болоӣ. Ба судаи болоӣ пешниҳод кунанд ва ҳамонро запрет на въезда гирифта ба ҷарима мубаддал кунанд ва ҳамон ҷаримаро супоридаву запрети шумо кушода мешавад дар Русия. Запрет не видварени. Запрет. Бале, запрет мегем ҳозир аз Тоҷикистон сар мекунад занг занӣ. Запрет на въезд. Ина МВД одамое ки на въезд дигар чиз аст, видварени. Бале, бале, бале. Ихроҷ кардан. Бале, бале. Запрет ин одамое ки автоматически мешавад. Мамнуъулвуруд дигар чиз. Бале, одамое ки автоматически запрет мешаванд, яъне худашон намефаҳманд, Тоҷикистон меран омада наметавонанд, ина запрет мегӯянд. Одамое ки бо тариқи суд мешаванд, ина видварени мегӯянд. Депорт бо дигар чиз аст. Депорт ба дарга кардан. Бале. Сета будаст. Манам рост я дар байни шумо ҳастам, вале запрет на въезд аз видварения ҳардуш ман як чиз фикр мекардам, фарқ мекардааст. хоб дӯстони азиз, акаи Муҳаммад, пеш аз оне ки ҷанворро ҷамъбаст мекунем, шояд ягон гапҳое ҳаст ки ман аз шумо напурсидам савол. Ягон чизҳое ҳаст ки шумо мебинед ҳар рӯз, ягон аламҳо ҳаст, мехоҳед ки мардум фаҳмонед, гап занед ва ба ҳамин қати наворро ҷамъбаст кунед. рости Абдуллоҷон, вақтҳои охир мебинем, яъне ман ба ягон кас як болоравӣ кардани нестам, як маҳмадонӣ кардани нестам, лекин вақтҳои охир мебинем баъзе шаҳрвандои мо
кашмокашиҳое мекунанд дар даруни метроҳо ё ин ки мусиқии тоҷикиро баланд мемонанд ё ки дар даруни автобусҳо дар даруни автобусҳо прямои эфирда мешинанд бо забони тоҷикӣ дудувой мекунанд. бале бале имода ҳамин бале бале баъд тамоми мардуми урус ба амно нигоҳ мекунанд. як чиз аст ки дар ҳамин худи Москва дар ҳатто дар Душанбе ҳам ҳамин аст ки дар даруни автобус вақте ки гап задем вай рус ҳам бошад руси худаш ҳам гап зад меяд дигар рус мегӯяд ки это не ваш офис мегӯяд это общественный транспорт здесь нельзя по телефону разговаривать. аксарияти мо мисол дидем чанд бигем шаҳрвандои мона ки бадахлоқ буданд ва як духтари руса мезанад ки ту чӣ ба ин хел либос мепӯшӣ чӣ ба ин хел мегардӣ дар Московская област. ҳамин хел ҳолатҳоро дида ҳозир мебинем ки шаҳрвандони русия гурӯҳ ҷамъ шуда яъне обращение кардисанд ба ҳамон президенти худашон ки бале барое ки аксарият шаҳрвандои мо ҳам омада ман намегӯям ки ҳама баъзе яъне бигем нокасо ҳам ҳастанд ки ба ҳар хел корҳои бад машғул ҳастанд ба одамкушӣ ва одамрабоӣ баъд дига ҳамино ҳам монда шуданд аксариятш баромада навор мекунад. баъд шаҳрвандои мо мегӯянд ки мо набошем ё чӣ кор мекунанд мо набошем ё чӣ кор мекунанд. то ҳозир мо то дар расонаҳо мебинем аз Африко зиёда аз 200 000 нафар шаҳрванд овардаги ҳастанд барои кор 200 000 зиёда аз 200 000 бале яъне договор составид кардаги ҳастанд бояд оварда ҳамоно кор кунанд. ман худам бале мушкилӣ накунанд барои шаҳрвандошон ранги баъзе шаҳрвандони мо бо дальше кор кардан мегиранд оно бо виза меоянд. аммо баъзе шаҳрвандои мо мегӯяд ки мо набошем ино чӣ кор мекунанд. бародаро ман худам бо дигар шаҳрвандо ҳам сару кор дорам. сафорати Ҳиндустон барои мо муроҷиат кард дар шаҳри Одинсова боз ҳамин суроғҳош ҳам ҳастад навораш ҳам мемонам дар навор монед зиёда аз 100 нафар шаҳрванди Ҳиндустона яъне ғайриқонунӣ ҷарима кардаги буданд. дар оҷа як камтар коро шидаги буданд 30 нафара депорт карданд 100 нафара ҷарима кардаги буданд. ман худам рафта ҳамҷа иштирок кардам яъне бигем жалоб нависта баъд бо тариқи Одинсовский городской суд ҳамон решение МВД-ро бекор кардам. барои чӣ гап дар бораи 5000 намеравад. ин хеле аст ки визавико вақте ки як административный штраф кард ва ё дигар Россия омада наметавонанд ҳамоно 30,000 мегиранд. ҳабилоҷон 30,000 мегиранд. рӯз то бегара либос медӯзанд барои амон шаҳрвандои Русия ҳам либос медӯзанд якчанд корҳои дигарам мекунанд барои 30,000. ман оно ҳиндиҳои мусулмон буданд. ман аз амон 100 нафар ман ҳисоб кардам 55 нафарашон номшон Муҳаммад аст. бале ман оно пурсидам ки ҳамин 30,000 барои шумо мерасад? мегӯяд ки маоши баланд аст 30,000 мегирем ҷои хубамон аст. барои Ҳиндустон бале барои кишварҳое ки камбағал ҳастанд маош дар онҷо $100 аст. бале баъд ман аз корфармо пурсидам гуфтам ки шумо чӣ фикр мекунед? ҳамино мегӯяд ки бисёр одамои хуб ҳастанд трудяга ҳастанд кор мекунанд бе ягон чӣ. барои ино барои корфармо ҳам хеле одамо дар кор забон надонанд. бале як нафар переводчик буд тамом. барои корфармо ҳамин хеле одамо дар кор ки мисол хап одам кор кунанд рӯзто бега кор кунанд мушкилӣ ба пеш наёранд. ман худам боз як тарафи дига моро бурдан тарафи Домодедский город Домодедово як сехи дига бурдан 400 нафар духтарҳои шаҳрвандои Шри-Ланка кор мекарданд. 400 нафар бо ҳамон 30-35,000 ман нора гирифта первый кассационный суд ҷалб кардам. мисол ҳамон сафорати Ҳиндустона ки суд дашад ки биридам 100 нафара ки ҷаримаошна бекор кардам 100 нафара ҷаримаошна ки ман як 4 рӯз зиёд ҷалб наистодаги ҳастам. 100 нафара ки аз саҳар то бегора суд дар суд ман шидаги заседани бурдем. ҳамонро ки бекор кардам баъд аз сафорати Шри-Ланка ҳам занг заданд мо уҷам рафтем 400 нафар мегӯям ки дар ҳозир бисёри ҷо чӣ кардаги буданд. оно ростӣ дар ҳамон ҷо як кор шудаги буд ҳамон яъне бигем ҳамон начальника мо отдел бо ҳамон чи общий язик наёфтагӣ буданд. барои ҳамин хулоса ки бале ҷарима мехостанд кунанд 400 нафар духтарҳои Шри-Ланкара. бале шумо ҳимоятшон кардин оно ҳам 35,000 маош кор мекарданд. бале ки ҳоло бачаҳои мо як рӯзаш 30,000 рубле набошад кор намекунанд. 90,000 100,000 маош қад кор мекунанд. хай ҳастанд баъзи бачаҳо медонам 60-70,000 мегиранд. вале шумо як бор тасаввур кунед ки дар ҷои як шумо 2-3 кас кор карда метавонад. дар ҷои як тоҷик 3 ҳиндустонӣ ҳар хел гапҳои баланд гуфтан ба забони русӣ. мы так делали наши предки так делали. да ин гапҳо кӯҳна шуд. фикр мекунам ки мувофиқи ҳамин қонунҳое ки ҳастанд
агар мо рафтор накунем ба мо маъқул набошад, агар депорт мешавем. баъзеҳо ҳастанд ки ман ҳар вақт аз баландравии нархи патент, аз баъзе қонунҳо ба имзо расидан видео мекунам, баъд мегӯянд ки ҳамин шумо ки ҳамин гапҳоро гап мезанед, мегиранд умора ҳамин қонунҳоро бировардан мегиранд. охе мебахшед наход ки баъзеҳо то ҳамин дараҷаро бесавод бошанд ки бовар кунанд ки дар ҳақиқат қонунҳои ҳамин Россия имзо карда мешавад баъди ман ҳамин видеоҳои мо. ҳалон ки мо аллакай имзо шудагӣ, тасдиқ шудагӣ дар сайтҳо чоп шудагиша хонда ба шумо мегем. дар бораи баландшавии нархи патент гап задам, қариб 10 танқади комментария хондум. мегӯяд ки ҳамин ту гап мезанӣ, баъд вомегиранд мекунанд, мега дӯстои азиз аз мо ҳидоя шавед баъзеҳотон аку бало ба паси ҳамун як кас ду кас бале таваккалтон ба худо ки ҳар гапҳо мегин намегин аз шумо ку уқа парвоям намекунем, лекин ҳайфи ҳамун зану фарзандое ки ба шумо умед доранд, падару модаре ки умед кардааст ки фарзанд калон кардам имрӯз мара мехӯронад, мепӯшонад, вале то ҳамин дараҷа баъзеҳои мо фаҳмишашон паст аст ки даже мара дашно мекунанд ки нагӯ ҳамин гапҳоро, ту гап мезанӣ баъди ту ҳамин қонунҳоро имзо мекунанд, мегада тоба кардан хеле бадам нашавед. намехоҳам ба иззати нафси ҳама бирасам, вале мутаассифона ҳаст ҳамин чизо. хеле бад нашавед дӯстои азиз. хеле гуфтам, мо шуморо намегем ки шумо дигар ҳамин лаббай гӯен, ҳамаи чира ғулом шавен дар ҳаминҷа, дигар овоз наброрен, дигар ҳуқуқои худтонро ҳимоя накунен, дигар ихе намегӯем. баръакс донед қонуни худро, ҳуқуқи худро донед, сар либоси тоза пӯшед. просто ҳамин дар раҳу рӯ баланд дод зада, сари ҳар як урӯз худона зур нагирифта. баъзе бачаҳоро дидам ба чашмои худам қати ки ҳамин паласаи сплашное то мехӯрад, сигналеш метиҳам бо урӯсо мефурад, гап мезанад бо ман ба чишмам дар байни шумоюм мебинам. ҳамин чизо шикоят. мана билохира аз Африқо, аз Ҳиндустон, аз Шри-Ланка аллакай муҳоҷироро овардаистанд. ай тараф хуб аст, бигзор биёянд барфҳоро онҳо биробанд, бигзор биёянд дар ҳамун швентсиҳо онҳо кор кунанд, бигзор бачаҳои мо ҳама соҳибкор шаванд, бигзор бачаҳои мо ба корҳои баландтар гузаранд. як муҳоҷир дар Русия мо нестем, бигзор ҳамин корҳои баландтар мо гузарем. ин ҳама аз таҷриба аст. бале мо ягон чиз зиёдӣ гап намезанем. фоидаи шумо аст ҳар чизе ки мегем, чунки баъзеҳо бо дар комментариҳо менависанд ки и рӯша сиёҳ мекунам, ман 7 сола бепатент гаштаистам. бале ба худо қасам дар спецприёмник рафтам, қади бачаҳо вохӯрдем 20 кас шидагӣ. як кас омад гуфти салом алейкум, гуфт ака дастатиам хел бахшиш гуфт. ами як нафаре ки дар ҳама видеоитон менависонем ки и дуруға патент накунед ҳамода маим гуфт. ина гуфт ахир қапидан ман ина овардан спецприёмник гуфт ма бахшиш мепурсам. ҳозир ҳамин кадра ёв магар мемонам дар ҳаминҷа. видеои спецприёмник мерафтам, ҳамон видеои кӯҳна менависанд гапҳои паст баланд, худшон аз роҳ бероҳо ҳастанд, дигарҳоам хеле ҳавасманд мекунам ки бепатентам гашта мешавад, студентский билети фалшивам қади гашта мешавад. ҳамин чизо бисёр ҳастанд. дар кадом давлате ки бошен набошен, агар вайрон мекунӣ қонунша, як рӯз не як рӯз ба даст мехӯриву депорт мешавӣ. боқӣ ихтиёр дар дасти шумо аст. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ҳар саволе ки шумо доред дар сару мо ҷавоб надодем дар ин навор, дар зери комментария нависед. боз дигар як бор хоҳиш мекунам ки наворро паҳн кунед, мардум огаҳ бошанд. намунаи бланка барои пур кардан дар описанияи видео ҳаст, дар омада онҷо скачат кунед, дар ягон ҷо рафта печат кунед ва ҳамонро пур карда бурда дар отдел по вопросам миграции УВМ, управление по вопросам миграции, ҳамон ҷое ки регистратсияи шумо ҳаст, як 10 бор гуфтам бозам такрор шавад, бурда супоред. фарқ надорад ки шумо частни кор мекунед ё ин ки дар корхонаҳо кор мекунед. чихеле ки бародар муҳаммад гуфтанд. баъд ҳабилоҷон як чиза мехостам қайд кунам. мо ҳамчун ҳуқуқшиносони шӯрои ҷамъиятӣ назди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москав ҳар рӯзи шанбе, яъне ройгон шаҳрвандоро қабул мекунем, ба суолои яъне ба суолои онҳо ҷавоб медиҳем, чи административни дела бошад, чи уголовни дела бошад, юристои уголовни дела ҳам дорем. баъд сайти ҳамун сомона рамонӣ дар онҷа чӣ ёрдамшон дар кор мешавад, рақамҳо ҳастанд, занг зананд, бо қадри имкон дастгирӣ мекунем. рӯзҳои шанбе суроғарам мемонем. рӯзҳои шанбе
баъд аз соати 10 мо қабули шаҳрвандон яъне ҳастем. Бале, аз соати 10. хуб зои азиз, яъне ки як сомонаи поёнтар мемонам баъд аз скачат кардани бланка, дигари сомонааш ин аст ки яке аз шохаҳои сафорат аст, ки дар он ҷо ҳуқуқшиносҳо ҳастанд.